агроинвест бонк яке аз бонкҳои бузурги тоҷикистон ки раҳбарияшро муродалӣ алимардон бар уҳда дорад, тақрибан 2000 корманди худро ҷавоб додааст. манобеи бонк гуфтанд ки ин тасмим бар асоси тавсияи бонки аврупоӣ таҷдид ва рушд гирифта шуд ки 12% саҳмияҳои агроинвестбонкро дар даст дорад. ин кормандон 3 моҳ пеш ҳушдор гирифта буданд. як мақоми агроинвестбонк рӯзи 15 сентябр бар радиои озодӣ гуфт ки бонки аврупоӣ таҷдид ва рушд ваъда кардааст ки бо амал кардан бар асоси тавсияи коршиносони онҳо вазъи молии бонк хубтар хоҳад шуд. бонки аврупоӣ таҷдид ва рушд ба агроинвестбонк гуфтааст ки ҳоло депозит қабул намекунад, қарз намедиҳад ва низоми интиқоли пулияш ҳам дуруст кор намекунад. аз ин рӯ нигаҳ доштани ҳудуди 2000 корманд ба нафъаш нест. ин масъули агроинвестбонк гуфт вазъи бонк феълан рӯ ба беҳбуд ниёд аст ва умеди сармоягузорӣ низ бештар шудааст. ба қавли ҳамсуҳбати мо дар 2 моҳи ахир ба манзури ҷалби сармоя муродалӣ алимардон раиси агроинвестбонк ба чанд кишвари хориҷӣ низ рафта мулоқоти муҳиме анҷом додааст. агроинвестбонк ва тоҷиксодиротбонк ду бонки бузурги тоҷикистон таи 2 соли ахир гирифтори мушкил ҳастанд. дар пайи чунин мушкилот тоҷпромбонк ва фономбонк муфлис эълон шуданд, вале агроинвестбонк ва тоҷиксодиротбонк бо ёрии давлат тавонистанд аз ин буҳрон то ҳадде наҷот биёбанд. давлати тоҷикистон 2 миллиарду 250 миллион сомонӣ ба тоҷиксодиротбонк ва 1 миллиарду 70 миллион сомонӣ ба агроинвестбонк кӯмак кард. то чанд соли пеш бонкҳои тоҷикистон ҷойи кори хуб ба ҳисоб мерафтанд ва садҳо нафар аз кор дар бонкҳо зиндагии худро пеш мебурданд. аммо дар пайи буҳрони 2 соли охир бонкҳо теъдоди зиёди кормандонашонро ихтисор карданд ва сафи бекорон дар кишварро афзоиш доданд. мақомоти вазорати меҳнат ва шуғли аҳолии тоҷикистон мегӯянд соли гузашта 24 000 нафар корманд дар тоҷикистон аз ҷойи кори худ ихтисор шуданд, ки нисбат ба як соли пеш 10 000 нафар бештар будааст.